салом додару хоҳаракони азиз, мухлисони барномаи ғунча, мо шуморо боз ба тамошои намоиши навбатӣ даъват мекунем. Биёед имрӯз якҷоя дар амаламон як манзараи зебои баҳориро бо гулу шапаракҳо тайёр мекунем. Ана амали тайёри мо. Худатон зеҳ монда нигоҳ кунед. Мо ин манзараи зеборо бо гулу шапаракҳо чун ҳар вақта аз қоғазҳои ранга ва картон тайёр намудем. Акнун бед якҷоя ба кори амалӣ шурӯъ мекунем. мо чун ҳар вақта асоси амалро интихоб мекунем. Ма картони ранги кабути пастро интихоб кардам. Акнун бед сабзаҳои амаламонро аз қоғази ранги сабз тайёр мекунем. мо қоғази ранги сабзро мегирем, дар рӯи он мо тасвир мекунем. мо сабзаҳоро пасту баланд тасвир мекунем. ана ҳаминтар. Пас аз тасвир намудан бо фломастери ранги сабзи баланд рангу бор мекунем. мо тасвир карда шудем. Фломастерро мегирем, ба кор шурӯъ мекунем. ана ҳаминтар мо гирди сабзаҳоро ба назар намоён мекунем. пурра рангу бор мекунем. бачаҳои азиз, агар шумо фломастер надошта бошед, шумо метавонед бо қаламҳои ранга рангу бор намоед. мо рангубори сабзаҳоро ба охир расондем. Акнун бед расми онро мо бо қайчи мебурем. қайчиро мегирем, ба кор шурӯъ мекунем. дар аввал мо қисми зиёдати қоғазро бурида мемонем. акнун худи сабзаҳоро мебурем. эҳтиёт карда мебурем. ана ҳаминтар. мо расми сабзаро бурида ба охир мерасонем ва бо ширеш ба асоси амаламон мечаспонем. ана ҳаминтар бурида шудем. акнун мо ширешро мегирем, мемолем. молида шудем. акнун сару сема нашуда эҳтиёт карда ба асоси амаламон мечаспонем. ана ҳаминтар. акнун бед аз қоғази ранги сабз навдои баргҳоро тайёр мекунем ва асоси амаламонро пурратар мекунем. мо қоғази ранги сабзро мегирем, қад мекунем. акнун мо дар рӯи қоғаз навдаро тасвир мекунем. ана ҳаминтар мо навдаи калонро тасвир мекунем. акнун навдаи хурдро тасвир мекунем. мо тасвир карда шудем. қайчиро мегирем, ба буридан шурӯъ мекунем. дар аввал мо навдаи хурдро мебурем. ана ҳаминтар. пас аз буридан аз як навда якчанд навдаҳо тайёр мешаванд. мо бурида шудем. ана нигоҳ кунед. акнун мо навдаи дарозтарро мебурем. ана ҳаминтар. сару сима нашуда. мо навдаи дарозро ҳам бурида шудем. акнун бед бо навдаҳо асоси амаламонро пурра мекунем. мо ширешро мегирем. дар аввал мо навдаҳои калонро мечаспонем. мо ана ҳаминтар ба навдаи калон ширешро молидем. мо ин навдаи калонро дар ин тараф мечаспонем. акнун мо ба нӯгаш ширешро мемолем. ана ҳаминтар. акнун навдаи хурдро мечаспонем. мо ин навдаи хурдро дар ин тараф асоси амаламон мечаспонем. мо боз навдаи калонтарро мегирем. ширешро мемолем. ин навдаи калонтарро мо дар ин тарафи асоси амаламон мечаспонем. ана ҳаминтар. мо ширешро молида шудем. акнун навдаҳои хурдро мечаспонем. мо ин навдаҳои хурдро ана ҳаминтар ба навдаи калон мечаспонем. мо навдаҳоро часпонда шудем. акнун бед барои навдаҳо мо баргҳоро тайёр мекунем ва аз қоғази ранги сабз истифода мебарем. мо қоғази ранги сабзро мегирем, якчанд маротиба қад мекунем. акнун мо дар рӯи қоғаз расми баргҳоро тасвир мекунем. мо ана ҳаминтар баргро тасвир мекунем. барги дуюмро тасвир мекунем. мо тасвир карда шудем. акнун бед онҳоро бо қайчи мебурем.
мо ана ҳаминтар мебурем. пас аз буридан аз як барг якчанд баргҳо тайёр мешаванд. ана бачаҳои азиз нигоҳ кунед, мо буридани баргро давом медиҳем. барги дуюмро мебурем. пас аз буридан ин баргҳоро мо ба навдаҳо бо ширеш мечаспонем. мо бурида шудем. акнун биёед мо ширешро мегирем, ба кор шурӯъ мекунем. мо баргро мегирем, ширешро молидем, ана ҳамин тавр ба навда мо мечаспонем. мо ин навдаро бо баргҳо пурра мекунем. дар вақти часпондан сару сима намешавем. ана нигоҳ кунед, тараф амали мо пурратару зеботар шуда истодааст. мо ин баргро ба ин навда мечаспонем. бачаҳои азиз, ман боварӣ дорам ки шумо ҳамроҳи ман кори амалии хешро давом дода истодаед. мана ҳаминтар ин навдаро бо баргҳо пурра намудем. акнун бед навдаҳои дигарро пурра мекунем. ана ҳаминтар ором медиҳем. бачаҳои азиз, мо баргҳоро часпонда ба охир расондем. ана нигоҳ кунед, амали мо қариб тайёр шуд. акнун бед бо фломастер ранги сабзи баланд дохили баргҳоро пурра мекунем. мо фломастерро мегирем, ба кор шурӯъ мекунем. мо ана ҳаминтар дохили баргҳоро рангубор мекунем, ором медиҳем. ана ҳаминтар мо ба назар намоён мекунем. ана нигоҳ кунед, бачаҳои азиз, дохили баргҳо тараф пурратару зеботар шуда истодаанд. акнун мо ана ин баргҳоро пурра мекунем. сару сима нашуда эҳтиёт карда рангуборро давом медиҳем. мо рангубори баргҳоро қариб ба охир мерасонем. мо рангубори баргҳоро ба охир расондем. акнун бед аз коғази ранги сурх мо анаин гулҳои сурхро тайёр мекунем. мо коғази ранги сурхро мегирем, қад мекунем. акнун мо дар рӯи коғаз гулро тасвир мекунем. дар аввал мо на ҳаминтар давраро тасвир мекунем. акнун худи гулро тасвир мекунем. сару сима нашуда эҳтиёт карда мо тасвири гулро ба охир расондем. акнун бед расми онро мо бо қайчи мебурем. қайчиро гирифтем, ба кор шурӯъ мекунем. эҳтиёт карда мебурем. мо расми гулро бурида ба охир расондем. ана бачаҳои азиз, аз як гул якчанд гулҳо тайёр шуданд. акнун бед бо гулҳои сурх мо навдаҳои гулро пурра мекунем. мо ширешро мегирем, мемолем. ана ҳаминтар ба навда мечаспонем. мо ин гули сурхро дар ин тараф мечаспонем. ана ҳаминтар мо ин навдаҳоро бо гулҳо пурра мекунем. мо часпондани гулҳоро давом медиҳем. ана нигоҳ кунед, амали мо тараф пурратару зеботар шуда истодааст. мо ин гулро дар ин тараф мечаспонем. акнун бед бо даврачаҳои зард ором медиҳем. мо ин даврачаҳои зардро ки пешакӣ тайёр намудем. ана ҳаминтар мо дохили гулро ором медиҳем. пурра мекунем. дар вақти часпондан сару сима намешавем. ана нигоҳ кунед, бачаҳои азиз. ана бачаҳои азиз, амали мо тараф пурратару зеботар шуда истодааст. акнун бед аз коғази ранги бунавш мо ана ин гулҳои зангулачаро тайёр мекунем. мо коғази ранги бунавшро мегирем, қад мекунем. акнун мо дар рӯи коғаз гули зангулачаро тасвир мекунем. ана ҳамин тавр
ана ҳаминтар гули занголачаро таъсир мекуне. саросима нашуда эҳтиёт карда мо таъсир карда ба охир расондем. Акнун бед расми онро мо бо қайчи мебурем. дар вақти буридан саросима намешавем, эҳтиёт карда мебурем. мо расми гулҳоро бурида ба охир расондем. Акнун бо фломастер рангу бор мекунем. мо фломастер ранги бунафшро мегирем, ба кор шуруъ мекунем. мо рангубори гулҳоро ба охир мерасонем. ҳаминтар пурра мекунем дохили гулро. пас аз рангубор бо ширеш ба асоси амаламон мечаспонем. мо рангуборро ба охир расондем. акнун мо ширешро мегирем, ба кор шуруъ мекунем. мо ана ҳаминтар ширешро мемолем, ба навда мечаспонем. дар вақти часпонда мо саросима намешавем. ана ҳаминтар эҳтиёт карда мечаспонем. мо ин навдаро бо гулҳои занголу пурра мекунем. ана ҳаминтар мечаспонем. дар вақти часпондан саросима намешавем. эҳтиёт карда мечаспонем. мо асоси амаламонро тора пурратару зеботар мекунем. мо гулҳои охиронро мечаспонем. ана ҳамин тавр. ана бачаҳои азиз, амали мо тора пурратару зеботар мегардад. Акнун бед аз картони ранги зард мо ана ин шапаракро тайёр мекунем. картони ранги зардро мегирем, қад мекунем. акнун мо дар рӯи коғаз як тарафи қанотҳои шапаракро тасвир мекунем. ана ҳаминтар. мо ҳаминтар қаноти якумашро тасвир мекунем. акнун қаноти дуюмашро пурра таъсир карда ба охир мерасонем. мо таъсир карда шудем. акнун бед расми онро мо бо қайчи мебурем. дар вақти буридан саросима намешавем, эҳтиёт карда мебурем. мо расми шапаракро бурида ба охир расондем. ана бачаҳои азиз, нигоҳ кунед. акнун бед аз коғази ранги бунафши баланд дохили парҳои шапаракро пурра мекунем. мо коғази ранги бунафшро мегирем, қисми зиёдатиро бурида мемонем. акнун мо қисми дигарро қад мекунем. дар рӯи он мо тасвир мекунем. қаламро гирифта ба кор шуруъ мекунем. мо нақшу нигори бадани шапаракро ана ҳаминтар таъсир мекунем. акнун мо нақшу нигори таъсир кардаамонро бо қайчи мебурем. қайчиро мегирем, ба кор шуруъ мекунем. ана ҳаминтар эҳтиёт карда мебурем. акнун бед бо нақшу нигор қанотҳои шапаракро ором медиҳем. мо ширешро мегирем, мемолем. ана ҳаминтар. дар вақти мурдан саросима намешавем. қанотҳои якумашро мо пурра мекунем. ана ҳаминтар. бо нақшу нигори хурд пурратару зеботар мекунем. акнун парҳои дигарашро мо пурра мекунем. мо ширешро молидем. ана ҳаминтар мо ором медиҳем. дар вақти часпондан саросима намешавем. нақшу нигори хурдро ҳам мегирем. ширешро молида шудем. ана ҳаминтар мо зеботар мекунем.
акнун мо парҳои хурдро пурра мекунем. мо ин нақшонигоҳро дар ин тараф мечаспонем. ана ҳамин тавр. акнун пари хурди шапаракро ором медиҳем. ана ҳамин тавр. акнун бо фломастери ранги бунаш мо дохили шапаракро пурратару зеботар мекунем. ана ҳамин тавр. мо ранг карда ба охир расондем. акнун биёед ин шапаракро мо ба асоси амаламон мечаспонем. мо ширешро мемолем. ана ҳамин тавр ба асоси амаламон мечаспонем. мо ана ин шапаракро мо дар ин тарафи асоси амаламон часпонда амаламонро пурратар намудем. ана ҳамин тавр. ана бачаҳои азиз, амали мо қариб тайёр шуд. акнун бед аз коғази ранги норинҷӣ боз як шапаракро тайёр намуда амаламонро пурратар мекунем. мо коғази ранги норинҷиро мегирем, қад мекунем. мо шапараки хурдро ана ҳамин тавр тасвир мекунем. тасвир карда шудем. акнун қайчиро мегирем, ба буридан шурӯъ мекунем. эҳтиёт карда мебурем. дар вақти буридан саросима намешавем. мо расми шапаракро бурида ба охир расондем. ана бачаҳои азиз, акнун бед бо фломастери ранги сурх рангубор мекунем. мо фломастерро мегирем, ба кор шурӯъ мекунем. мо ана ҳамин тавр парҳои шапаракро рангубор мекунем. мо рангубори шапаракро ба охир расондем. акнун бед онро ҳам ба асоси амаламон мечаспонем. мо ширешро гирифтем. ана ҳамин тавр мемолем. ана ҳамин тавр асоси амаламонро пурра намудем. ана бачаҳои азиз, амали мо пурра тайёр шуд. худатон ба он зеҳ монда нигоҳ кунед. мо ин манзараи зебои фасли баҳорро бо гулу шапараҳо чун ҳар вақта аз қоғазҳои ранга ва картон тайёр намудем. бачаҳои азиз, дар ин ҷо намоиши навбати ғунча ба охир расид. мо бо шумо хайру хуш мекунем. хайр, шод бошед.